муассисаҳои таълимии шаҳр низ дар баробари таълимгоҳҳои ҷамоатҳои деҳот барои саршавии соли хониши нав омодагӣ пухта диданд. хусусан дар литсеи президентии шаҳри Турсунзода корҳои таъмиру тармим анҷом ёфта синфхонаҳо бо сифати хуб таъмир карда шуданд. дар ин ҷо ҳамчунин ба масъалаи тозагӣ ва ободонии гирду атроф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. шинонидани гулу бутаҳои ороишӣ ва ниҳолони гуногун аз ҷумлаи корҳое мебошанд ки таҳти назорати роҳбарияти литсей қарор доранд. имрӯзҳо ба пешвози рӯзи дониш омодагиҳо рафта истодааст. то имрӯз аз тарафи фирмаи сохтмонии баҳром дар литсей корҳои таъмирӣ ба охир расонида шуд. мана ҳоло бошад барои омодагӣ ҳамаи синфхонаҳо тоза карда шуда истода, ҳамаи лавҳаю навиштаҷотҳо дар ҷояш овехта шуда истодааст ва дар давоми ҳамин ҳафта мо пурра ба соли хониши нав литсейро омода менамоем ва ба пешвози 27-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ мо ҳаматарафа омодагӣ дорем. пеш аз ҳама барои ободонии гирду атрофи бино ва боғи литсей мо ҳамаҷониба ҳаракат дорем. дар тамоми фасли тобистон доимо аз ободонӣ хабардор будем. доимо ҳар бегоҳ ҳаракат мекардем ки дар рӯзҳои гармии фасли тобистон ҳар бегоҳ мо ҳаракат мекардем ба гулҳо об монем. обёрӣ дар вақташ гузаронда шуд ва имрӯз дар ҳавлии мо тамоми гулҳои мавсимӣ шукуфта барои пешвози хонандагон ба адабистон, барои пешвози ин ҷашни бузург мо омода ҳастем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 шаҳр низ таъмир ба охир расидааст. омӯзгорон ва кормандони техникӣ барои тозаву озуда сохтани роҳраву синфхонаҳо камари ҳиммат бастанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 гарчанде ки соли 62 сохта шуда бошад ҳам то имрӯз ягон маротиба аз таъмири умумӣ бароварда нашудааст, вале чун ҳарсола тибқи нақша аз таъмири асосӣ бароварда мешавад. имсол аз буҷаи маҳаллӣ маблағгузорӣ нашудааст. фақат ба воситаи асосатсияи падару модарон тамоми синфхонаҳо муассиса аз таъмир ҷорӣ бароварда шуд. хоб қариб ки мактаб ба соли нави хониш омода мебошад, чунки имрӯз ҳам ҳамаи омӯзгорон дар саҳни муассиса, дар дохили муассиса корҳои ободонӣ идома дорад. албатта анҷом додани чунин корҳои тозагиву рангуборкунӣ боис мешавад ки хонандагон дар чунин синфхонаҳои тозаву озода таҳсил намуда аз шароиту имконоти муҳайёсохтаи масъулини таълимгоҳҳо васеъ истифода баранд.